таронаи панҷараи ман ва кулли бинандагони телевизиони Душанбе ва махсусан барои барномаи барфреза ҳамчун армуғон мебошад. Солинави ҳамаи шумо муборак бошад. Нигина, хуш омадед ба барномаи донаи мо. Ташаккур. Соли навро чӣ гуна пешвоз мегиред аслан шумо? Соли навро чун ҳар сола бо аҳли оила, бо фарзандони худ ҷашн мебарем. Соли ягон мушро шумо медонед? Муш чӣ гуна хусусиятҳо дорад? Муш кунҷков, зирак, пурфайзу пурбаракат. пурфайз, пурбаракат, чун ҳама чизро ҷамъ мекунад мумкин. Таманниёти шумо ба бинандагони телевизиони Душанбе. Кулли бинандагони телевизиони Душанбе HD, кулли мардуми Тоҷикистонро бо соли нави мелодӣ табрик мегӯям. Соли нав, иқболи нав, пурбориҳои нав, пешравиҳои нав ва ҳар яки шумо таманно дорам соли нав муборак. Дар ин соли 2020 ба шумо парвози баланди эҷодиро таманно дорем ва бигзор мухлисони худро бо сурудҳои наву тоза нишон диҳед. Хуб бинандагони азиз, барномаи мо идома дорад. Бо мо бошед. соли 2019 барои ҳамаи санъаткорон, ҳунарпешаҳо, коргардонҳо бисёр соли хубе буд, чунки сар шуд аз фестивал озмуни парасту ва аз намоишномаҳое ки хело зиёд тамошо кардем ва ҳар як театр дар ин фестивал тавонист намоиши беҳтарини худро пешкаш кунад ва барои мо ҳунарпешаҳои театри давлати академии драмавӣ ба номи Лоҳутӣ бисёр боиси ифтихор аст ки намоишномаи Фирдавсӣ аз рӯи асари Сотимуллозода дар коргардонии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Султон Усмонов ҷои беҳтаринро гирифт ва соҳиби ҷоиза шуд ва фазои эҷодии театрии пойтахт бисёр ҳам хуб аст. Дар охирҳои ин сол ки намоишномаи ғармаро дар театри ҷавонони ба номи Маҳмудҷон Воидов, намоишномаи Ҳамлетро дар театри давлатии Русӣ ба номи Маяковский тамошо кардем ва гуфтан мумкин аст ки фазои театрии пойтахт хеле хуб буд ва дар ин соли нав орзу мекунам ки намоишномаҳо боз ҳам зиёдтар шаванд, сафарҳои эҷодӣ зиёдтар шаванд ба берун аз ҷумҳурӣ ва бигузор ки коргардонҳои ҷавон ва коргардонҳои шинохтаи мо бекор намонанд ва асарҳои беҳтаринро рӯи саҳна гузоранд ва ҳар як ҳунарпеша ҳиссаи худро гузошта тавонад дар ин намоиш ва намоишномае ки рафта истодааст. Ва гуфтаниам ки мо ба намоишномаи наверо кор карда истодаем ва ба тамошобинон дар арафаи соли нав пешниҳод мекунем. соли нави ҳама муборак шавад. базми солинавии мо идома дорад ва ҳамсӯҳбати навбатӣ мо ҳастанд ҳунарманд Гулсара Абдуллоева ва муаллимаи азиз, хуш омадед мегӯем шуморо. соли нави мелодӣ муборак бошад. Ташаккур. хуб, савол чун ҳар вақта ҳамин аст ки соли ки дар гузашта истодааст чӣ гуна сол буд барои шумо? ҳамин соли тӯлонӣ сол аст, рӯз аст, моҳ аст, сол 4 фасл дорад. ҳамаи ин чиз барои мо азиз аст ва ҳар соле ки мо пешвоз мегирем дар он кишвари ободу зебою тинҷи амонӣ ки ман ҳузур дорам, мана суҳбат карда истодем, ин мизро нигоҳ кунед, пур аз нозу неъмат. бовар мекунед, хоб дидам дар як майдони гулзор, он қадар зебо, он қадар хушбӯй, гулҳои рангоранг, он гулҳое ки тамоман ман ҷаҳонро гаштаму надидам ва як бора ман пагоҳӣ хестам, гуфтам чӣ қадар хоби хуб дидам ва хобро ки вақте ки нақл кардам, фарзандои ман гуфтанд шумо Тоҷикистонро хоб дидед, чунки Тоҷикистони мо
آنقدر زیباست، آنقدر گلزار، اینقدر کشوری ناتکراری نایابی به همتا در روی تمام عالم. شخصا برای من هر سال قیمت است. سال 2019 سال این سال طولانی است. باز هم بینید که چقدر نوآوری ها در تاجیکستان، اینقدر گل شکوفان، این باور کنید هر سال نه، قریب که هر روز و هر ماه تغییر یافته است از تاجیکستان. تاجیکستان ما امروز ما میتوانیم با تمامی هستیمون وجودمون از قله‌های بلندترین برآمده به بلندگویی که شما با آواز بلند تعریف و توصیف کنیم که امروز ما در یک گوشه تینجک آرامک. من خوشبخت هستم که باز امسال هم گذشت، سلامت هستم، آنقدر زیبا و حتی من بوی هر یک گل رو حس میکنم، بوی میکنم از آن عطر اپاهایی که فرانسه میبرارد. به فکرم تاجیکستان ما از وی هم خوشبویتر است. برای من خوشبخت هستم. من میبالم میفخرم که من تاجیکم و در خاک تاجیکستان در وطن عزیزی خودم ساخت سلامت با دوستان خودم. هر سال برای ما بهبودی ها، خوشبختی ها، خوشنودی ها، نویگری ها می آورد و ما باز هم هر بار و هر سال جوانتر شده ایستاده ایم. به 80 در آمدم لیکن من جوان هستم. نو به 80 نو سال نو مبارک. سالی که گذشته ایستاده است برای عبیدالله رجبوف چگونه سال بود؟ برای من بهترین سال بود، بهترین. باور کنید من اینقدر خرسندی و اینقدر شادی از آبادی جمهوری، من ناحیه ها را نه در مجموع میگم، از آبادی جمهوری اینقدر راههای نو شدن، اینقدر راههایی که از بک شده می شود، اگریگات دومی گسی راغون شده شد. این یک بخت بزرگ برای مردم ما. شخصا من بسیار خرسندم. اینقدر مهمانایی که آمدن از آبادی و زیبایی کشور ما اینقدر قرص میکوبن، حرفای بسیار شیرین میگن. من یک عالم روح میگیرم از این چیز. شهر عزیز ما، شهر دوشنبه که این نگینی عالی، نگینی زیباترین در آسیای میانه است، از این خرسند نشدن نمیتوانیم. هر کسی که میاد از زیبایی شهر ما، از آبادی جمهوری ما، از این دشت و دمن ها، از این درخت ها، از این گل ها، از این میوه ها، از این شهدی که از تاجیکستان میگیرن، اینا خیلی خرسند میشوند. و این میوه و سبزوات ما تا کجاهایی که نمی رود، همه این زحمت مرد دهقان و مردم تاجیکستان است. من گمان میکنم که سالی که ما جنبست کرده ایستادیم سال خوب بود. شخصا برای من بسیار عجایب بود و من هم نماینده همین ملت هستم، ملت تاجیک هستم. خیلی شما در اول گفتید اینقدر مردم مخلص ما هستن، ما گوش میکنن و ما هم قربان همونایی هستیم که در این دولت و در این کشور و در این شهر زندگی دارن، زحمت میکشن و خدا کند که همه کارشون پر از برکت باشد. امروز دسترخوان ملت تاجیک پر از ناز و نعمت است. ناز و نعمتی که مرد دهقان با مشکلی های می آورد بالای دسترخوان ما و شما. از این منتدار نشدن، شکرانه کردن عیب است عظیم. عموما ملت تاجیک از قدیم ملت مهنتی بود، دستش برکت داشت و تمنا میکنیم که همین برکت و همین آبادی ابدالابد باشد. سال نو مبارک باشد هموطنان عزیز. صدقه شما. جای شنیدیم که چون سالهای 2019-2021 سالهای سیاحی و هنرهای مردمی می باشد، عبیدالله رجبوف هنر طبق تراشی را برای خود پیشه کرده است. آیا راست است؟ طبق تراشی ما هممون طبق می تراشیم. چرا نه؟ اگر که من توانم همون نوع طبقای شکستگی خانم آباد کنم و الهی که طبق هرچی بیشتر باشد، مردم ما پخته نغز پخته میتوانند. طبقهای کلان و میده خورد برای 2 کس، برای 4 کس، برای 10 کس، برای 20 کس طبق تراشند. هنرشان ناز و نعمت ما باید پیشکش مردم کنیم که سال سری و پوری باشد.
سال فراغت باشد. тамошобинони азиз, базми донаи мо идома дорад ва ҳавсомати навбатии мо ҳастанд сарояндаи хушовоз, сарояндаи зебо ва сарояндае ки дар дили ҳамагон ҷо шудааст, Дилноза Каримова. Хуш омадед мегӯям шуморо, соли навии милодӣ муборак бошад. Хуб, соле ки гузашта истодааст, чӣ гуна сол буд барои шумо? пеш аз ҳама салому дуруд ба аҳли ҳамдиёрони азиз ва албатта ташаккур, соли нави шумо низ муборак бошад. соли гузашта истода барои ман як соли пуреҷод буд, пур аз меҳру муҳаббат буд ва фикр мекунам ки ҳар як сол як нишонаи худро мемонад ва ҳар як сол барои мо як хотироти неки худро мемонад ва чун шиёри ман ҳаст ҳамешагӣ дар зиндагиро дӯст дорам бо ҳама хубу бадаш ва дар оилаи ман бисёр ҳам навигариҳои зиёд шуд ва ман бисёр аз ин шукрона мекунам. Хуб, чун мо медонем соле ки меояд аз рӯи мучал ин соли муш мебошад. Кадом хусусиятҳои хуби мушро мебошад? медонед дар хонаи мо муш ҳаст, якта не дута. ин хоҳарам Гулнора дар соли муш таваллуд шудааст ва шавҳараш Язнам. барои ҳамин медонед аз кадом тараф ино бисёр захираи зиёд доранд, ҳамеша ино бисёр аҳл ҳастанд, соҳиби ризқи худ ҳастанд албатта. ва фикр мекунам ки ин як соли пурбарор, пур аз ризқу файзу баракат мешавад, чунки худи муш ҳам ҳар яке мо медонем ҳамин девол аст ё ин ки ягон аст шикоф мекунад, мехӯрад, монеа нест, ҳамун ба мақсади худаш албатта мерасад. аз соли 2020 чӣ интизор? албатта аз ҳар як соли нав мо бисёр некиҳоро интизорем ва дар ҷодаи санъат бошад, ман аз эҷодиётҳо, аз илҳому аз як вайҳо интизорам ва лекин тӯҳфаи беҳтарин ва қиматтарин тақдир бароям ин боз якбор модар шудан аст. барои ҳамин мо ҳозир ба оилаи мо як чизи хурсандӣ, барои оилаи мо як рӯйдоди хушбахтӣ ва хушнудӣ аст. умед дорем ки соли хуб барои шумо мешавад ва соли бобаро. соли нави шумо аст. базми солинавии мо идома дорад. ҳамватанони азиз, ин лаҳза ҳамсӯҳбати мо Ҷаъфар ҳастанд ва мехоҳем шунида бошем ки соли 2019 барои Ҷаъфар чӣ гуна сол буд? хушбахтона соли гузашта соли бисёр ҳам соли бобарор ҳам буд, соли нек ҳам буд ва умедворам ки соли оянда нақшаҳое ки дар дил дорам ҳамаш ҷомаи амалӣ кушад. мардуми шариф Тоҷикистонро бо соли нави милодӣ табрик ва тамоми хушбахтиҳои дунёро орзу дорам. ташаккури зиёд ва тамошобинони азиз, мешунавем оҳанги ҷадидро аз Ҷаъфар. соли 2019 барои ман хеле хотирмон буд, чунки бисёр чорабиниҳои фарҳангӣ иштирок кардем ва бинед ки чун ҳар вақта пойтахти мо Гулбоншукуфон зебо шуда истодааст ва ҳама ин меҳнату заҳмати ҳукумати шаҳр ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. мо хеле шодем ки рӯз то рӯз шаҳри мо зебову гулгун гашта истодааст ва таманниёти ман барои соли нави 2020 ин аст ки бигузор ки ҳамеша ҳамин хел ҳаёти мо зебо бошад, ҳар як рӯзи мо зебо гузарад ва бигузор ки тамоми мардуми мо дар тамоми кишварҳо ҳам ки бошанд сари баланд дошта бошанд, тани сеҳат дошта бошанд. соли нави милодӣ муборак бошад. Хучастаи чӣ гуна сол буд соли 2019 барои шумо? ман фикр мекунам ин сол барои ман соли пурбарор буд, бисёр як соли хуб буд ва соли нави мелодиро ба ҳамаи тамошобинони телевизиони Душанбе муборакбод мегӯям. бигзор як соли пурбарор ва соли пур аз шодиву хурсандӣ бошад. аз соли 2020 чиро интизор ҳастед?
нақшаҳо зиёд ҳастанд, зиёд сунъҳои навро бо оҳангсозон ва шоирон кор карда истодаем, наворҳои видеои нав ва ман фикр мекунам як консерти худам низ соли 2020 барпо мегардад. Хучастаи Мирзовали қабул мекард агар мо барои ҳамкорӣ ӯро ба телевизион даъват мекардем ҳамчун ровӣ ба ҳайси ровӣ намедонам агар шумо ба назари шумо суханронии ман қабул бошад албатта кӯшиш мекунем. бале ташаккури зиёд ва соли наватон муборак бошад. соли нави шумо низ муборак бошад. аз номи тамоми аҳли эҷодии студияи рақсии New Era ҳамаи шуморо ҳамдиёрони азиз бинандагони телевизиони Душанбе табрику муборакбод гуфта ба дар ҳамин соли нави мелодии 2020 ба ҳамаи шумо хушиҳои зиндагиро таманно дорам. Бигзор доимо зебо, солим ва хушҳол бошед.